ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хеле созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 3 июли 2023 1000 белорусӣ баробар ба 119 сомонӣ. бардурои азиз гӯш кине ки дар ма чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошини мерседес сечка ҳастай, опел хечипег ҳастай, мошини бенве ҳастай, тойота карола ҳастай, газели фурӯшӣ ҳастай, дулани фурӯшӣ ҳастай, трактори фурӯшӣ ҳастай ва мотоцикли фурӯшӣ ҳастай. хонаҳои заминӣ бардурои азиз сар мешавад ноҳияи рӯдакӣ ва дигар ҷоҳо. квартираҳои арзон ҳастай дар ноҳияи рӯдакӣ ва ду квартираи арзони дига ҳастай дар шаҳри душанбе. қазиқи видео ҳамия ки тойота карола 47000 сомониш мега ва ду комната квартира ҳастай 95000 сомонӣ. бардурои ғарибон шумо метавонед ки тойота каролара 392000 рубл да бихарен ва ду комната квартира ҳастай 792000 рубл. барои он бардурои азиз лайкора бишқин, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кинен. мерим акӯз сӯста. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتهامات اینا کارو ببینید برادرها اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها و همه ایقافای کار مون اینا با گراژ تاچکا داشتن نیست. سلام علیکم استاد بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم، تاجیکستان ما رو میسازیم. ما در جای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم، به یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه، اینا بارو رو ببینید برادرها. این یگان جای بهش نیست. این تازه ایدرونی کار ما با شما بنوار گرفتیم برادران برای کار کردن سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای این السلام علیکم این برادرای تاجیکی من السلام علیکم باشید زنده کار خوب زندگی کار خوب زنده باشه سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. این برادرها رقمشون میمونم تنها شما زنگ زدم سربلند خانواده باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیزا بول میکنن روی میکنن تمام. اینا سربلند خانواده باشه. бардурои азиз мегзарем ба якум эълони имрӯза бачаи ачкидор навора сар мекунад. бо диққат гӯш кинен. мошини фурӯшӣ мерседес сечка будай соли баромадаш 1997 сӯзишвориш газ бензин кор мекардай. объем мотораш 2 литра, коробкаш механика. соҳиби мошин мегӯяд ки мошин яду камбудӣ дора. ба телефон худам мефаҳмонам шона. адрес бардуро Россия город ана Челябинск будай. нархаш 270000 рублш бутисай. 270000 рубл. бардурои азиз мерседес сечка 97 сол. касе харидор бошем бардурои азиз бо арзон мешава. номерои поёнгиш дар WhatsApp дора. занг бизанен мошини арзона бихарен дар город Челябинск дай. бардурои азиз мегзарем ба дуввум эълони имрӯза. як квартираи арзони дига аз ноҳияи рӯдакӣ. касе ки аз ноҳияи рӯдакӣ квартира кофтисем бардурои азиз беҳуда ҳар сира наковинем бародар да занг бизанен шумо да миёба мета. квартираи фурӯшӣ бардурои азиз қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ шаҳраки мирзо турсунзода деҳаи мавҷ ориентир чойхона радиостансия. духонага 80 квадрате дар 5 этаж қарор дорад. без ремонт коробкаи 200000 сомонӣ нархш будай. маслиҳат дар бораи нархш танҳо дар дарни квартира мешава мега. хуб бардурои азиз квартира дар ноҳияи рӯдакӣ мега алиша мешава ба квартира дар шаҳри душанбе ё ки мошинҳои 2011 боло боша мисол болои сумабутен мешава ва беғазии квартира доре мега дар доми барамбудагиш аякхонага то чорхонагара. нархошон 190000 болоай. без ремонтдор хеле ки шумо дар кори бардурои азиз аз ноҳияи рӯдакӣ квартира занг бизанен қатъияка маслиҳат кинен. ин квартирара дора ва дига хел квартираҳои арзонам дора. без ремонтдор хеле ки дар корайтона. бардурои азиз компанияке бозоралӣ ва компанияке назараш мо тавсия метем барои гузаштани сарҳад шуморо москва ва московский област пеши хонатон ҷои кортон мисол ҷои даим бардорода удобния мерава ҳамҷа шуморо мегирам ба сарҳади қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда миёрам. бардурои азиз мошиношон мошинои беҳтарин мошинои замонавияй. нарх равоша гуфта ки 7500 рубл бугӯ бардурои азиз 7500 рубл. компания беҳтарине бардурои азиз. агар занг бизанем бигӯян ки номерои канали савдо тиҷа гирифтам шумо да бо скидка мекунед яъне ки арзон мекунад. ҳар ди рақамҳош бардурои азиз WhatsApp дорад. хеле ки гуфтам компанияке бозоралӣ ва компанияке назарай. занг бизанен қатъияко маслиҳат кунед.
бардруи азиз мегзарем ба 3 миллиони имрӯза лайкҳоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. бардруи азиз мошини фурӯшии Opel Hatchback соли баромадаш 1996 сӯзишвориш газ бензин кор мекарда. объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. ҳуҷҷатош тамом шудагиай, ана дарои пеш электропакетай мега. бардруи азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Кадучида будай. нархиш 30,000 сомонӣ мега. 30,000 сом бардруи азиз. Hatchback 96 сол. касе имсол ана харидор бошем бардруи азиз занг бизанем бигем ки номерои канали савдо тиҷа гирифтам шумо да бо арзон мекуна. номерои Тоҷикистон шумо ҳастай, номерои Россияш да WhatsApp ҳам дора. занг бизанед мошини арзон аз ноҳияи Восе бихаред. бардруи азиз хеле ки дар аввали видео гуфтам як ана мошини дулан роӣ кардагиам. бо диққат гӯш кунед, ҳамура гап мезанам. дулани фурӯшӣ Шагман будай номаш. соли баромадаш 2013, сӯзишвориш дизел, мотораш 336, коробкаш механик, ҳуҷҷатош тамом шудагиай, баллонош 90%. мошини дулан бардруи азиз нахадуай, адрес ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳанада будай. нархиш 350,000 сомонӣ мега. бардруи азиз хеле ки гуфтам дулани фурӯшӣ 2013 сол, нархиш 350,000 сомонӣ. касе харидор бошем бардруи азиз номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, қатъияка маслиҳат кунед, мошини дулана бихаред. бардруи азиз мегзарем ба 5 миллиони имрӯза. бо диққат гӯш кунед, як трактори фурӯширо гап мезанам. хатиш бисёр чизо доране ки трактори фурӯшӣ соли баромадаш 2021, сӯзишвориш дизел, мотораш 904, коробкаш механик, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ будай, баллонош 80%. қатиш ана плюк, чизил, камбай доштай. адрес бардро ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳанада қарор доштай. обши бардруи азиз ҳамаш нархиш 250,000 сомонӣ мега. аделнира мефурӯшанд, яъне ки ҷудо ҳам мефурӯшанд. занг бизанем бардруи азиз маслиҳат кунед. номерои поёнгиш да WhatsApp ҳам дора. дӯстони азиз мегзарем ба 6 миллиони имрӯза. бо диққат гӯш кунед, як мотосикли фурӯширо гап мезанам. мотосикли фурӯшӣ Супер Ханҷар соли баромадаш 2023, сӯзишвориш бензин, мотораш 200 куба, коробкаш механик, состояниш мега нав пачкай, ягон камбудӣ надора. бардруи азиз ҳам як бақлашка бензина мерези, як ҳафта мегарди. адрес бардро ноҳияи 5, колхози Кабути Сайфиддин да қарор доштай. нарша бардруи азизам 8500 сомонӣ мега. 8500 сом бардруи азиз. ана мотосикли фурӯшӣ Супер Ханҷар будай. номерои телефонаш бардруи азиз, номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россияш да WhatsApp дора. занг бизанед, маслиҳат кунед. бардруи азиз хаста набошед, лайкҳоро фаромӯш накарда бошед ва дар комментиара бинависед ки чӣ хели мошин, чӣ хели хона дар кораитона. бардруи азиз мошини фурӯшӣ BMW E90 соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин, коробкаш автомат, кондитсионер доштай, старт-стоп доштай, мултирул дора, сиделниё лифтай бардруи азиз, кожни салон, ҳуҷҷат доштай. адрес шаҳри Кӯлоб, нархиш 75,000 сомонӣ мега. бардруи азиз касе харидор бошен, мисол номерои телефонаш ҳастай, бо занг бизанен, бо арзон, яъне ки бо савдо мекуна. бардруи азиз мегзарем ба 8 миллиони имрӯза. бо диққат гӯш кунед, як хонаи арзона гап мезанам. хонаи дисен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти Чоргултепа, деҳаи Шурчашма. 6 сотиқ замина, 3 дар хона қадди долонаш кардагӣ, бан як кухни дар дарунаш будай. ремон бардруи азиз дарун берун шикатур кардагӣ мега, светаш ҳастай, овша нехарӣ. ана ҳуҷҷатош бардруи азиз 100% будай, герди хона маҳкам кардагӣ, дарахтои мевадиҳанда дора. нархиш 165,000 сомонӣ мега. бардруи азиз касе харидор бошен, занг бизанен, бо арзон мекуна. номерош бардруи азиз WhatsApp ҳам дора. хона дар ноҳияи Рӯдакӣ, чӣ хеле гуфтам, 165,000 сомонӣ нархшай.
бисёри бардорои ғарибӣ хоҳиш карданд ки ягон квартираи арзон аз шаҳри душанбе бимон. Ина бардорои азиз ана квартираи арзона гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. Квартира десен қарордора дар шаҳри душанбе, повороти птицафабрика, пеши коллеҷи тиббӣ. Дом 7 этажа бардорои азиз, як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 38 квадратни метрай. Ремонташ катур кардагӣ, монтажаш кардагӣ, овсуч мега 100% ҳастай. Дом аз дават кардагиян, мардум ремонт карди сай мега. ҳуҷҷатҳои хона 100%, пешаш да мактаби 15, коллеҷи тиббӣ, бозорча, балниса, дорухона, мактаби ронандагӣ ва бисёр чизҳо наздик буда. Бардорои азиз, нархшам 150 000 сомон мега. Касе харидор бошем бо гап мезанем мега. бардорои азиз, хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. мошини фурӯшии Toyota Corolla, соли баромадаш 2007 сол. сӯзишвориш газ бензин кор мекардай, абъём мотораш 1.3 CPI, коробкаш механик, ҳуҷҷатҳои солона нав кардагӣ. мошин мега хадавоиш камтар кор дора, минус мекунем дар пеши мошин да. хай мисол бардорои азиз, хадавоиш камтар кор дошта, миёен ай пеши мошин, аму ана камбудиша минус мекуна. адрес шаҳри душанбе, нархи мошин 47 000 сомонӣ мега. савдо дар назди мошин мешида. дӯстони азиз, 47 000 сомон нархиш бидай, савдо дар пеши мошин. касе харидор бошем бардорои азиз, бирен ай пеш мошина савдо кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба 11 элони имрӯза, бо диққат гӯш кунен. газели фурӯшӣ Sobol, соли баромадаш 2012, сӯзишвориш газ бензин кор мекардай, моторш 100%, коробкаш механик, ана ҳамаи ҳуҷҷаташ мега ҳастай, балонош навай запаска ам дора, метавонӣ бигирӣ, доставка кор кунӣ. адрес бардоро Москва, Люберци, метро Некрасивка да будай. нархиш 320 000 рубл гуфтак бугӯ. 320 000 рубл. касе харидор бошен мега, фақат WhatsApp да бинависен. бардорои азиз, фақат WhatsApp да бинависен мега, 320 000 рубл мега нархиш. солаш 2012 ай. занг бизанен, қатъияка маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба 12 элони имрӯза, як квартираи арзони дига аз шаҳри душанбе гап мезанем. квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 34 квадратни метрай. дом новостройка, квартира без ремонт, коробка. аз соҳиби квартира маълумот додия ки хонаи фурӯшӣ 34 квадрат дар ноҳияи Фирдавсӣ, болои корвон, гравзавод. беҳуда занг назанен мега, ана срочнияй мошинам қабул мекунем мега. бардорои аз агар мошин дошта бошен, мошина ҳисоб мекуна, болои сум битен. нархш навистагия, занг зада қатъияка маслиҳат кунед, харидори аниқ некӣ. дӯстони азизи, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки мошинҳои арзон, трактори фурӯшӣ, ана хонаҳои арзон ва квартираҳои арзон рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам. фикр мекунам ки хеле нархҳои зур буд. як маъқул шид нашид, барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор аму яддона лайкира бичиқен ва касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, дар канал подписатсия кунен. дӯстони азиз, аз куҷое ки хона, замин, квартира мисол дар корайтона, комментария да бинависен ва аз куҷое ки замин, хона, квартира намондам, бифаҳмем ки ай ҳаму ҷо роим накардесан. агар роӣ кунам бардорои азиз, ман дар ҳамин видео, дар ҳамин канал реклама мекунам. бардорои азиз, подписатсия кунед, мо дар ҳама ҷо роӣ кардесан остоста. заминаи хона, чизе ки мисол дар корайтона, иншолло ки ҳамин канал миёбен. барои бардорои азиз, яддона лайкира бишқен ва касе мисол дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. ва дӯстони азиз, видеоя додарак ҳамон, агар шароитотон боша, имконият дошта бошен, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунед. дӯстони азиз, додараке дар навори десен беморай вақт таваллуд шуданаш да соз будая, 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардоро почааш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. дига илоҷиш наштида, дидан ки мисол почааш сиёҳ шидай, почааш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардоро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардорое ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардоро ана хайр кунанд гуфтага, барои дорувош мисол бо барои ҳамин додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи Душанбе ситишам мондагим бардоро, агар имконият боша ягон сомонӣ, ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед.